азиз, табиати зебоманзари Сантуда дар фасли тобистон. хай набинед кӯҳу теппаҳо қоқ шуданд. Тобистон хай ба ҳамамон маълум ай. Тобистон. Инҷа дар баҳор бо ба дараҷаи оличал бо худо насиб кана дам барем зинда бошем бо дар баҳор. Бале, шумо ба навор мегирему. Ҳаст ҳам интернета бинед ҳаст. Дар баҳоршам ҳаст. ҳам поёнда барнома рафта истода. барномаи мазашов. дӯстони азиз, чихеле ки ман шумода гуфтам дар инҷа барнома рафта истодааст. мо бо ҳамроҳи кули дӯстон, кули бародарон ана дар инҷа сарҷам ҳастем. ина хуш омаданд дӯсти азизи ман Тӯйчиҷон. ана солҳои зиёд буд ки дар давлати рус будан, ана омад ана меҳмонӣ мода. ина бо ҳамроҳи дӯстону бародарон дар анами хити диҳаи Сантуда, дар баҳри Сантуда истироҳат. ина тамошо кунед баҳрро, ҳаловат бубаред. ҳарчанд ки ман дар деҳот таваллуд нашудам, ман дар шаҳр дар хонаҳои баландушона калон шудам. бӯи чапотӣ дар димоғам омад, бӯи ҳамон қишлоқ омад дар димоғам. ана бо чӣ савол доштам? бо саволи мо ба фикри мавқуфа шарманда кардем. ана дӯстони азиз, айни ҳол мо дар хити диҳаи Сантуда ҳузур дорем бо ҳамроҳии кули дӯстон. ана барномаи мазашов. Мазашов бо оним дикча. бо ҳамроҳи ана बहुत मजा आए मजा शो Зайнура Фулодова. Чӣ хел мешин индийский қати? मजा आए मजा शो Мазашов. ана Рӯзибек Файзалӣ кӯя даста бардор барномаи мазашов. Фартук шо бинед. ана ки дӯстони азиз, ман иҷода шумода нишон метам ки ана и авқот ба фикрам ки дамлама ном дорам. Рӯзибек ина пожалуйста, ина тамоми чӣ дар ҳам дуру нишаст. Тамоми намуд сабзаву сабзавот ҳаст. ина дӯсти мо алов кайста. ҳай баракалло монда набошанд. ина алов. ина баҳри Сантуда дӯстони азиз. иҷра баҳри Сантуда мегӯянд ина дӯстон. ина танҳо барои шумо рӯзҳои наздик тамошо кунеду ҳаловат бубаред. тамошо кунеду ҳаловат бубаред. ана дӯстони азиз, боқӣ паноҳи ҳамаи шумо ба худо. Сарбаланду хонобод бошед. рӯзҳои наздик барномаи мазашова тамошо кунеду ҳаловат бубаред. танҳо барои шумо.